мухлисон ва алоқамандони футбол шуморо даъват мекунем ба тамошои дерби водии кӯлоб. Тавре медонед дар доираи рақобатҳои даври ҳафтуми лигаи олӣ дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Равшани Кӯлоб имрӯз дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор ба масофи ҳам мераванд ва интизор меравад ки ин яке аз бозиҳои ҷолибтарини даври ҳафтум шавад. хуб, мову шумо чун одат дар аввали рақобати имрӯза ба ҳайатҳои ҳар даста ва ҳамчунин он гурӯҳи футболбозоне ки аз дақиқаҳои аввал рақобатро дар ҳайати асосӣ шурӯъ мекунанд ва ҳамчунин гурӯҳи бозигарони боқимонда ки дар ҳайати захиравӣ боқӣ мемонанд шинос хоҳем шуд. баъдан бевосита дар мавриди рафти рақобат ҳам мегӯем. ҷои ёдоварист ки ҳарду ин дастаҳо дар ҳафтаи гузаштаи бозиҳо дучори нокомӣ шуданд. аз ин сабаб мехоҳанд интиқоми худро аз нокомиҳои охир бигиранд ва ҳамзамон бо ин мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар кунанд. ҳамин ҳоло дастаҳои ҳосилоти Фархор ва Равшани Кӯлоб мутаносибан дар зинаҳои ҳафтуму ҳаштуми ҷадвали мусобиқа бо 8 имтиёзӣ қарор доранд. танҳо бо дар назар дошти таносиби беҳтари голҳо ҳосилот як зина аз Равшан болотар аст. гурӯҳи доварон дар рафти ин бозӣ бо роҳбарии Рустам Нурматов аз Душанбе кор мекунанд. ба ӯ ҳамза Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва Шарифбек Нуриддинов аз Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш аст. гурӯҳи видеодоварон низ ҳастанд бо роҳбарии Зуҳал Хуҷаназарова ва ҳамчунин Вафо Қараев аз ноҳияи Шаҳринав ва Баён Дӯстов аз Душанбе ба онҳо кӯмак мекунанд. нозири доварон Равшан Ишматов аз Кушониён ва комиссари бозӣ Фаридун Солиев аз Душанбе ҳастанд. тавре мебинед охирин тамринҳои пеш аз бозиро пушти сар мекунанд футболбозони дастаи ҳосилот ва баъд аз чанд лаҳза онҳо низ ба маркази майдон мераванд то ин ки омода шаванд барои маросими дақиқаи хомӯшие ки ин лаҳзаҳо тибқи хабарҳое ки албатта мо дарёфт кардем бояд қабл аз шурӯъи бозии мазкур сурат гирад. ҷои ёдоварист ки бинандагони гиромӣ бар асари омадани офати табиӣ сел дар шаҳри бостонӣ Кӯлоб дирӯз чандин манзилҳо хароб ва чандин нафар ҷони худро аз даст доданд. хисороти зиёд овард ва ба хотири гиромидошти онҳо ҳоло дақиқаи хомӯшӣ эълон карда мешавад. воқеан ҳам дар ин гуна лаҳзаҳои мушкил тамоми аҳли тоҷикистон тоҷикони бурунмарзӣ дар паҳлӯи мусибатзадагон офатзадагон ҳастанд ва мо бори дигар ҳамдардии худро ба сокиноне ки албатта наздикони пайвандони онҳо бар асари ин офати табиӣ дар шаҳри бостонии Кӯлоб ҷони худро аз даст доданд ҳамдардии амиқи худро баён мекунем. умедвор мешавем ки албатта дар оянда баҳри беҳбуд бахшидани боз ҳам кори умумии мақомотҳо ҷиҳати пешгирии ин гуна офатҳои табиӣ сокинон ҳамдаст мешаванд ва кӯшиш мекунанд дар ин гуна лаҳзаҳои душвортарин албатта ба мадади ҳамдигар биёянд. воқеан ҳам маҳз дар ҳамин гуна лаҳзаҳо тавре мегӯянд рисолати мо инсонҳо бештар аён мегардад ва мо ҳам даст ба дасти ҳамдигар кӯшиш мекунем ин ҳама мушкилиҳоро пушти сар намоем. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд акнун бевосита ба ҷараёни худи бозии футбол таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб мекунем. дастаи Равшани Кӯлоб дар сафар бозӣ карда истодааст бо пироҳанҳои ранги кабуд. тавре мебинед онҳо бозиро оғоз карданд зеро тими мизбон ҳосилот бо пироҳанҳои ранги сурх аз дақиқаи аввал андари майдони рақобат шудааст чун онҳо мизбони ин дидор ҳастанд. биёед ҳайатҳои аввалияи ҳар дастаро ман барои шумо шинос кунам. шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон ҳосилоти Фархор. онҳо бо гурӯҳи футболбозони зерин
рақобатро шурӯъ карданд. Дар хати дарвоза Далер Азизов рақами 1, футболбозони мавқеи дигар рақами 3 Жан Гатен, рақами 4 Патрик Рудольф, рақами 6 Ҷулиус Анани Класси, рақами 80 Салоҳиддин Эргашев, рақами 8 капитани даста Фаридун Шарипов, рақами 10 Ҷозеф Акомади, рақами 11 Шоҳрух Сангов, рақами 45 Осуман Касим, рақами 24 Бортей Нигиаши ва рақами 77 Шуҳрат Элмуродов. Сармураббии дастаи мазкур ҳафтаи гузашта ба истеъфо равон карда шуд ва ба ҷои ӯ айни замон ёвари Шамсиддин Қосимов Ҷалолиддин Маҷидов иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаи ҳосилот аст. ҳоло ҳуҷуми дастаи ҳосилот натиҷа надод, маҷбур шуданд ба қафо тӯбро равон кунанд. рақиби онҳо Равшани Кулоб бо ҳайати зерин бозиро шурӯъ кард. Ҳусниddини Маҳмадалӣ дар хати дарвоза, рақами 1 футболбозони хати дифоъ, рақами 5 Алексей Фирсов, рақами 44 Меҳрубон Каримов, рақами 94 Окоронгво Чукву Эбука, рақами 88 капитани даста Саёди Ковусшо. бозигарони хати ним муҳофиза рақами 17 Ҷамшед Махсумов, рақами 8 Милош Милованович, рақами 10 Муродалӣ Ҳақназаров, рақами 77 Алишер Раҳимов. ҳамлагарон рақами 70 Кабир Салимшоев ва рақами 30 Фатҳулло Олимзода. Сармураббии даста Дмитрий Черишев. идомаи тамошои бозигарони дастаи Равшан. Партофти тӯб баҳри ба вуҷуд овардани вазъияти хатарнок дар ин лаҳзаҳо дида шуд, аммо тавре мо мебинем Дмитрий Черишев дар ин лаҳзаҳо зуд аз ҷои худ боло мешавад ва албатта ӯ мехоҳад ба шогирдонаш фаҳмонад, ки ба чунин тартиб дифоъ кардан дар овози рақобати имрӯза чандон қобили қабул нест. Худатон дида истодаед, ки партофти қаблан иҷро кардаи бозигарони ҳосилот чӣ гуна хатарнок буд. Бозигарони Равшан бошад онҷо дар дифоъ қарор доштанд. Шӯҳрат Элмуродов қоидаи бозии зидди ӯ вайрон шуд. биёед бори дигар бубинем. ана ҳаминҷо баъд аз зарбае ки ӯ зад, мо қоида вайронкуниро дар ҳамон ҳолат мушоҳида кардем. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист, ки дар доираи барномаи баргузории рақобатҳои даври ҳафтум имрӯз мо шуморо ду бозӣ интизор аст. як бозӣ ҳамин ҳоло дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки дастаҳои Эсхата ва Сардор ҷараён дорад. бозии дигар ҳамин лаҳзаҳо бо иштироки ҳосилот ва Равшан шурӯъ шуд, ки дар пахши мустақим мо шумо маҳз ҷараёни ҳамин дидорро тамошо мекунем. агар мо ҳаятҳои аввалияи ҳар ду дастаро дар қиёс бо бозие ки ҳафтаи гузашта доштанд муқоиса кунем, хело тағйиротҳоро диданамон мумкин. бевосита аз дастаи мизбон ҳосилот агар шурӯъ кунем, пас дарвозабон Алексей Матросов имрӯз дар ҳайати захиравӣ боқӣ монд ба ҷои ӯ Далер Азизов, ки дар рафти мавсими гузашта дарвозабони асосӣ буд. аз дақиқаи аввал ба майдон баромад. Муҳаммад Расул Лутфуллоев, ки дар бозии гузашта баъси дифоъгарӣ канори бозиро шурӯъ карда буд, ӯро мо дар ҳайати захиравӣ мебинем. Осман Касим ҳамчунин берун аз ҳайати аввалия боқӣ монд. инҷо партофти бозигарони Равшан ба дохили ҷаримагоҳии дастаи мизбон ҳеҷ натиҷа надод. хуб, аз футболбозони дигар Шаҳром Сулаймоновро бояд қайд кунем, ки дар бозии гузашта дар ҳайати аввалия буд, аммо имрӯз берун аз ҳайати аввалияи даста мондааст. ба ин тартиб мо тавре мебинем. аз дақиқаи аввал Патрик Рудольф, Салоҳиддин Эргашев,
имрӯз вориди майдон шуданд ва ҷои ёдоварист ки Осман Касим мисли бозии гузашта имрӯз ҳам дар ҳайати аввалияи даста ҳаст. дар маҷмӯъ 4 тағйирот назар ба бозии гузашта дар ҳайати дастаи ҳосилот дида мешавад. ва ин маълум аст сабабаш дар чӣ? зеро натиҷаи бозии даври гузашта умуман ҳосилотро қаноатманд намекард. ин тим ҳадаф дошт то мавқеи пешсафии худро дар ҷадвал давом диҳад ва умедвор буданд ки дар сафар тими Парвозро ки аз ҷумлаи дастаҳои заиф дар оғози мусобиқа буд шикаст дода метавонанд. бале ғайриинтизор барои аксарият Парвоз дар хонаи худ ҳосилотро шикаст дод 1-0. аз ин сабаб мо тавре мебинем дар дастаи ҳосилот зуд сармураббии вазъ шуд, яъне ба истеъфо равон карданд. Шамсиддин Қосимовро ҳоло муваққатан ба ҷои ӯ Ҷалолиддин Маҷидов кор мекунад ва ҳамзамон бо ин ҷои ёдоварист ки дар ҳайати аввалия ҳам назар ба бозии гузашта хело дигаргуниҳои назаррас дида мешавад. Махсумов, паси ӯ Алишер Раҳимов инҷо аввалин шуда ба тӯб расид. Саёди Ковузшо ва ин партофт рост ба дарвозабони ҳариф буд. дар дастаи Равшан ҳам ҳамчунин мо тағйиротҳои зиёдро мебинем. аз ҷумла дар ҳайати аввалия имрӯз Алишер Холмуродов дифогари марказӣ, ним муҳофизатгар Руслан Хайлоев дида намешаванд. ба ҷои онҳо Окоронгво Чукву Эбука ва Саёди Ковузшо аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд. яъне ду тағйирот назар ба бозии гузашта дар ҳайати аввалияи дастаи Равшан ҳам имрӯз дида мешавад. ҳоло кӯшиши навбатӣ бозигарони дастаи Равшанро мебинем. туп дар майдон боқӣ монд. Фатҳулло Олимзода хело гузаришҳои хубу хатарнок дорад ин бозигар, аммо дар лаҳзаи қаблӣ аз бортени Гиаши гузашта натавонист. ҳамлаи бозигарони дастаи ҳосилот идома меёбад. Шӯҳрат Элмуродов боз ҳам партофт ба канори чап ва довар ишора мекунад ки дар лаҳзаи қаблӣ офсайд буд ба назарам. Салоҳиддин Эргашев дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. умедвор мешавем ки саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро барои мо шумо пешниҳод мекунам ва баъдан хоҳем дид ки то куҷо ишораи сардовар Рустам Нурматов дурусту дақиқ буд дар мавриди офсайде ки ба қайд гирифта шуд. чизе аз ҳама ҷолиб ин аст ки дар ҳайати дастаи Равшан агар мо бевосита таҳлил кунем, ҳамлагари инфиродиро намебинем. яъне ба ин маъно ки бевосита як нафаре ки сирф ҳамлагар бошад дар ҳайати дастаи Равшани Кӯлоб дида намешавад. дар бозии гузашта ҳам вақте онҳо бо клуби марказии варзиши Артиш бозиро шурӯъ карданд бидуни ҳамлагар буданд. имрӯз низ ҳамчунин ду нафар дар нақши ҳамлагарон нишон дода шуданд, Кабир Салимшоев ва Фатҳулло Олимзода. аммо аслан мо хело хуб медонем ки ҳардуи онҳо ним муҳофизатгар ҳастанд. мешавад ҳолатҳое ки футболбозони ин мавқеъ бевосита дар хати ҳамла бозӣ кунанд. инҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Равшан хело вазъияти хатарнок аст. кӯшиши дуюмбораи Саёди Ковузшо натиҷа надод. зарбаи аввали ӯро тавре дидед бартараф карданд. акнун аксул ҳуҷуми дастаи ҳосилотро мебинем. Анани Ҷулиус Кваси ва ин партоф тавре дида мешавад бенатиҷа аст. дар аввал каме эътироз кард ба ҳамдастҳояш, аммо баъдан худаш дарк кард ки хато аз сӯи худи ӯ буд. дар лаҳзаи қаблӣ Алишер Раҳимов аз дур шояд зарба мезанад. бале хело зарбаи қавӣ, вале тавре мебинем ин зарба баландтар меравад. як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем.
ва зарбаи Алишер Раҳимовро мо шумо такроран дида истодаем. ва бубинед ки чӣ ҳолати мушкил аст инҷо дар муборизае ки бо футболбози ҳариф дошт. Фатҳулло Олимзода маълум мешавад қоидаи бозиро вайрон кардааст, аммо ин чизро қабул надорад Фатҳулло Олимзода. мо шумо шояд дар лаҳзаҳои баъди вақти саҳнаи такрориро мебинем. боз бароямон бештар аён мешавад ки оё дар ин ҳолат қоида вайронкунӣ буд ё на. Бортейни Гиаши онҷо ҳафтид. қоида вайронкуниҳо то кунун 3-1 аст. ин дерби аст дӯстони гиромӣ. Шаҳроварди Водии Кӯлоб бо иштироки дастаҳои ҳосилоти Фархор ва Равшани Кӯлоб. табиист ки дар дерби ё ба ҳамон ибораи дигар Шаҳровард рақобат бисёр тезу тунд сурат мегирад. ҷолибияти хосаеро касб мекунад бозиҳо ва ҳатман рӯёрӯи футболбозон ҳам хело ҷиддӣ ва танготанг хоҳад буд дар майдон. ба воситаги ташаббусро футболбозони дастаи Равшан кӯшиш доранд ба дасти худ гиранд ва мо тавре дидем чанд вазъияти хатарнок ҳам бо иштироки онҳо ба миён омад. аввалин зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозигарони Равшан дар дидори имрӯза. Далер Азизов тавре дидед дарвозабони ҳосилот аз Жангатен талаб кард ки дар кадом мавқеъ қарор гирад. инак ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи ҳосилот натиҷа намедиҳад ва дар идомаи мубориза боз Окоронково кӯшиш кард то ҳамдастаҳояш барои баргаштан ба қафо фурсат пайдо кунанд. зеро мо тавре дидем ҳамон лаҳзае ки ӯ зуд тӯбро аз майдон берун кард, имкони ба аксил ҳуҷум гузаштани дастаи ҳосилот пайдо нашуд. Шорух Сангов инҷо ирсоли тӯб аз сӯи ӯ рост ба дастони дарвозабони ҳариф аст.
пас Эльмуродов ба канори рост. ҷо ёдоварист ки як қатор футболбозоне ки қаблан дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи кишвар дар чемпионати осиё ҷои дуюм гирифта буданд дар соли 2018 хотиратон бошад ва баъдан ба чемпионати ҷаҳонии 2019 роҳ пайдо карданд зери роҳнамоии Зайниддин Раҳимов. ин шабрӯз ҳайати дастаи ҳосилоти Фархоро дифоъ мекунанд, аз ҷумла Шорух Сангов, Шӯҳрат Элмуродов ки ду нафар дар ҳайати аввалия ҳастанд ва боз ду нафар дигар дар ҳайати захиравӣ. Инҳо Шаҳром Назаров ва ҳамчунин Муҳаммад Расул Лутфуллоев ҳастанд. тақдирро бубинед ки ду нафари охире ки болотар гуфтем як муддати тӯлонӣ аз футбол дур буданд, вале аз нимаи дуюми мавсими гузашта ба ҳайати дастаи ҳосилот омаданд, даврае ки Зайниддин Раҳимов роҳбарии ин тимро бар дӯш дошт. ҳатто имрӯз дар ҳайати дастаи мазкур боқӣ мондаанд. онҳо умедвор мешавем ки кӯшиш мекунанд боз ҳам ба ҳамон сатҳе ки қаблан доштанд бармегарданд, зеро дар синни соли наврасию ҷавонии худ хело истеъдодҳои хуби футболи кишвар ҳам ба ҳисоб мерафтанд. Муҳаммад Расул Лутфуллоев ва ҳамчунин Шаҳром Назаров. махсусан Муҳаммад Расул Лутфуллоев чӣ гуна дар силсилаи зарбаҳои пеналти ва дарвозаи Корея дар бозиҳои ҳассоси марҳилаи плей-офф дар ҷоми осиё гол зада буд, дар хотири бисёриҳо фикр мекунам боқӣ мондааст. инҷо гузариши бозигарони дастаи ҳосилот аз канори чап натиҷа намедиҳад. Жангатен туба бои навбатӣ аз сӯи футболбозони дастаи ҳосилот ва дарҳол зарба, аммо тавре мебинед ин зарба аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуда истодааст. акнун мо зарбаи кунҷиро бо иштироки бозигарони дастаи ҳосилот мебинем, аммо ин партофти тӯб тавре мо шумо дидем натиҷа надод. Элмуродов паси ҷавобиро равон кард ба Эргашев ва дар ҳол ӯ ҳам аз байни ду футболбози дигари равшан хост то тӯбро ба ҳамлагари дастааш Патрик Рудольф равон намояд, аммо муваффақ нашуд. Алишер Раҳимов зуд Муродали Ҳақназаров ба канори чап хост тӯбро равон кунад, аммо каме саросема шуд. Саёд дар лаҳзаи қаблӣ тайёр набуд барои қабули партофте ки ба канори чап равон шуд. хуб дар ин ҳолат аллакай байрақчаи довари канори боло бардошта шуда буд ва ин маънои онро дорад ки онҷо офсайдро ба қайд гирифтанд.
Далер Азизов бо як зарбаи қавии тӯбро ба наздики ҷаримагӯҳи ҳариф равон кард. дар ин муборизаҳо тавра мебинед футболбозони ҳосилот хело хуб ҳаракат мекунанду тӯбро нигоҳ медоранд. Акомади паси бисёр хубиу Ҷулиус Кваси тӯбро нигоҳ медорад, аммо пеши роҳи ӯро Окоронкво гирифт. Бо ҳамин зарбаи кунҷи акнун ба фоидаи дастаи ҳосилот хоҳад буд. ирсоли тӯбро мебинем. Зарба бо сар иҷро мешавад ва гол. Чӣ гуна дар ин лаҳзаҳо ба футболбозони ҳосилот муяссар шуд то ҳисобро кушоянд. Салоҳиддин Эргашев ва бубинед чӣ гуна ӯ аз ин голи задааш истиқбол мегирад. ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ хело олӣ буд. дар лаҳзаи қаблӣ партофт аз зарбаи кунҷӣ ва баъдан зарбае ки бо сар иҷро кард Салоҳиддин Эргашев, он ҳам бисёр ҷолибу диданӣ ба назар расид. футболбозони Равшан ба фикрам дифоъ карданро фаромӯш карданд. дар ҳамон ҳолат хуб бубинед чӣ гуна ирсоли тӯб сурат мегирад. зарба бо сар хело дақиқ аст. дарвозабон ва дифоъгарон умуман ин мавқеъро холӣ гузошта буданд, махсусан дарвозабон Ҳусниддин Маҳмадалиро лозим буд то бо диққаттар бошад дар ҳолати қаблӣ ва пеши роҳи ин гуна зарбаҳои эҳтимолиро бигирад. ба ин тартиб ҳисоб кушода мешавад ва тамоми таваҷҷӯҳ беҳуда ба Дмитрий Черишев нест. баъд аз силсилаи нокомии мураббиёне ки баъд аз натиҷаи на он қадар хубашон ба истеъфо равон карда шуданд, фикр мекунам курсии мураббигии Дмитрий Черишев ҳам тавре маълум аст ба ҷунбиш даромадааст. ва аслан Равшан мавсими мазкурро чандон хуб шурӯъ накард. ҷои ёдоварист ки дар 6 бозии аввал 2 ғалаба 2 мусови 2 бохт ва даста дар зинаи 8-уми ҷадвал бо 8 имтиёз қарор дорад. ҳосилот ҳам тавре гуфтем 8 имтиёз дорад. онҳо низ нишондиҳандаашон мисли Равшан аст, 2 ғалаба 2 мусови 2 бохт. дар лаҳзаи қаблӣ мо тавре дидем боз офсайд ба қайд гирифта шуд ва ҷои ёдоварист ки вақте ин ду даста ҳоло бо ҳам рақобат карда истодаанд. биёд рафти ҳуҷуми навбатии дастаи ҳосилотро бубинем. Ҷозеф Акомади гузариши ӯ тӯбро нигоҳ медорад. партофт ба қафо. аз ин ҷо акнун ирсоли тӯб аз сӯи Шуҳрат Элмуродов. зарбаро ҳам мо мебинем, аммо садгузории Кабир Салимшоев боис бар он шуд то пеши роҳи зарбаи Салоҳиддин Эргашев гирифта шавад. аввалин зарбаи кунҷиро агарчанде Равшан кор кард, аммо баъдан ҳосилот фаъол шуд ва ин сеюмин зарбаи кунҷии онҳо аст. Шуҳрат Элмуродов на он қадар зарбаи хуб аз сӯи ӯ. ва фурсати ба аксулҳуҷум гузаштан барои дастаи Равшан пайдо намешавад. Саёди Ковусшо дар ин мубориза тавре мебинед зидди ӯ қоидаи бозиро Патрик Рудольф вайрон кард. мо бори дигар ин ҳолатро мебинем. ҷои ёдоварист ки дастаҳое ки болотар аз ин ду тим қарор доранд, як қаторашон дар даври мазкур ноком шуданд, аз ҷумла Барқчӣ ки дар зинаи панҷум аст бо 9 имтиёз ва ҳамчунин Хуҷанд ки 9 имтиёз дорад дар зинаи шашум қарор дорад. дучори нокомӣ шуданд дар ин ҳафтаи баргузории бозиҳои Лигаи Олӣ. Далер Азизов хело хуб ва бо боварӣ бозӣ мекунад. аз ин рӯ ғолиби ин ҷуфт имкон пайдо мекунад то дар ҷадвали мусобиқа мавқеи худро ба таври назаррас беҳтар кунад. ҳатто дар сурати комёбии ҳосилот ё Равшан имкон ҳаст яке аз ин ду тим ҳатто ба зинаи чорум ҳам бароянд. дӯстони гиромӣ, чунки Вахш бо 10 имтиёз ҳоло тавре маълум аст дар зинаи
чаҳорум қарор дорад, аммо вахш бозии худро пагоҳ доир мекунад ва ин бозии марказии даври ҳафтуми лигаи олӣ хоҳад буд. вахш дар хонаи худ бо Истиқлол нерӯ месанҷад. Шорух Сангов аз тӯбро ба бозӣ даровард, боз ҳам ба худи ӯ тӯбро Патрик Рудольф баргардонд, аммо ин ҳама талошҳои бозигарони дастаи ҳосилот натиҷа надод. Вайрон шудани қоидаи бозӣ ва корти зард. Шӯҳрат Элмуродов бори аввал нест ки қоидаи бозиро вайрон мекунад. Аз ин сабаб акнун ин бор довар ба ӯ корти зард медиҳад. зидди Алишер Раҳимов давре мо дидем дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. шӯҳрат лозим аст ки андаке ором бошад, дӯстони гиромӣ, зеро ба ҳар ҳол бозигаре ки дар мавқеи ӯ бозӣ мекунад, яъне хати миёнаи майдон, ҳолатҳои бархурд зиёд ба миён меояд дар рафти бозиҳо ва мумкин лаҳзаҳои баъдие ҳам шавад ки ӯ боз аз беэҳтиётии худ қоидаи бозиро вайрон кунад. Аз ин рӯ хело эҳтиёткор будани ин футболбоз лозим аст, чун ин муфтиятгари марказӣ аст. Бархурдҳо дар маркази майдон хоҳед нахоҳед зиёд ба миён меояд. Алишер Раҳимов инҷо маълум буд ки офсайд аст аллакай барои Фатҳулло Олимзода ва илова бар ин худи партофтам ба самти Фатҳулло Олимзода набуд. бисёре аз шумо бинандагони гиромӣ шояд таваҷҷӯҳ кардед ки баъд аз хотимаи бозии зидди клуби марказии варзиши Артиш ки ҳафтаи гузашта Равшан 1-0 дар хонаи худ бохт, сармураббии дастаи мазкур Дмитрий Черишев чӣ гуна андешаву фикрҳои худро баён кард ва ӯ хело интиқод намуд аз бозие ки шогирдонаш нишон доданд, махсусан дар нимаи аввал. партофти тӯбро дидем, хело баланд буд. ин ҳамон лаҳзаи қаблие ки дар канори чап Салоҳиддин Эргашев барои тӯб мубориза бурду муваффақ шуд. ҳангоми бархурд ба замин хело осеби ҷиддӣ мегирад футболбози дастаи ҳосилот. инҷо акнун ҳамдастаҳои ӯ тӯбро аз майдон мехостанд берун кунанд. Ҷамшед Махсумов ба ҳар ҳол ин корро анҷом дод. ҳоло бояд бубинем ки осеби гирифтаи бозигар дар лаҳзаи қаблӣ чӣ қадар вазнин буд. худатон дар ин саҳнаи такрорӣ дида истодаед дӯстони гиромӣ. воқеан ҳам бисёр нигаронкунанда аст. ҳолате ки ба замин афтиду бархурд буд, осеби ҷиддӣ гирифтааст ин футболбоз ва эҳтимоли иваз кардани он ҳам шояд ҳоло баррасӣ мешавад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолати вобаста ба бозӣ буд. албатта яъне ҳеҷ гуна амалу ҳаракати барқасдона аз сӯи бозигари ҳариф дида намешавад. Жангатен солиёни зиёд аст ки дар лигаи олии мо бозӣ мекунад. таҷрибаи баландам дорад. табиист ки дар ин гуна ҳолатҳо бархурдҳои монанд ба инро борҳо дидааст ва ҳоло умедвор мешавем ки
باز با میدان برمیگردد و با همدسته‌هایش کمک میکند. این فوتبالباز سالیان زیاد در هیئت دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی کرد و اکنون از آغاز موسمی مذکور با تیم حاصلات پیوست. مثلا فوتبالبازی است که میتواند در موقع‌های گوناگون بازی کند، هم در مرکز میدان، هم در حمله، هم در خط دفاع که ما طی سال‌های اخیر در دفاع بیشتر بازی کردن او را می‌بینیم. توپ را با بازیگران دسته روشن اونجا یک قاعده ویرانکنی نبود. میلوش میلوانویچ زود پاس داد به همدستش و چیزی نیست میگویند داوران. ببینید که بعداً توپ به فتح‌الله علیم-زاده رسیده از میدان بیرون میبرد و ناراضگی او را هم ما دیده ایستادیم. چون به نظر میرسد که هم از خود ناراضی است، هم از داوری کناری. و تا حال سوی داوری کناری چیزی گفتنی او هم به نظر میرسد. بله کارگردان هم همین لحظه ها رو برای ما خیلی خوب و دقیق پیشنهاد کردن. حسیندین محمدعلی با یک ضربه توپ را به مرکز میدان روان کرد، اما ژنگاتن اینجا تیار بود. باز هم توپ به نیمه میدانی حریف پرتافته می شود و در ادامه ما تلاش‌های نوبتی بازیگرانی حاصلات را می‌بینیم. طور می‌بینید اکثری وقت با یک پرتافت به نیمه میدانی حریف امکانیتی فراری بازیگران از کنارها برای دسته حاصلات پیدا شده است و با این راه آنها کوشش دارند برای خود وضعیت‌های خطرناک را هم به میان آورند. ارسال توپ را می‌بینیم. باز هم از همون اصول قبلی خواستن این بار استفاده برند، یعنی به واسطه به داخلی جریمه‌گاه نه بلکه با کمی قسم بیرونتری آن. اینجا اکنون چه حالت رخ می‌دهد؟ صلاح‌الدین ارگاشев و حرکت‌های بسیار عالی این فرودی این فوتبالباز. نه اونقدر پرتافتی خوب بود از ضربه کنجی از سوی صلاح‌الدین ارگاشев میتوانست بهتر ارسال توپ را انجام دهد. سعید کووچو و با امید این مبارزه فتح‌الله علیم-زاده توپ را به نیمه میدانی حریف کاپیتانی روشن روان کرد، اما اونجا امکان نبود برای علیم-زاده تا به توپ برسد. کناری راست خالی است. جوزف حکومتی فراری نوبتی او را ما میبینیم و اکنون ضربه میزند. توپ به مهربان کریمов رسیده از میدان اینجا بیرون شده ایستاده است. برتری خیلی نظر رسی حاصلات از حساب ضربه کنجی 5-1. پورا تشبوسی بازی به اختیار فوتبالبازان این تیم گذاشته است و ببینید که از وضعیت استانداردی نوبتی باز هم وقت ارسال توپ صورت میگیرد. با سر ضربه به میان آمد. این بار اکنون ما و شما طور دیدیم در لحظه قبلی اگر خطا نکنم بورته نیگیاشی کوشش کرد تا ضربه‌اش رو روان کند.
зарба рост буд сӯи дарвозаи Далер Азизов, аммо маълум аст ки дар ин гуна ҳолатҳо дарвозабонҳо шонси хеле хуби баргардондани зарбаро доранд, чун ба ҳамон мавқеъе ки рост худи дарвозабони тими Ҳосилот болотар қарор дошт, зарбаро Фатулло Олимзода равон кард. ин лаҳзаҳо боз майдоншудани қоидаи бозиро мо мебинем. Осман Касим ба иштибоҳ роҳ медиҳад. як бори дигар бояд бубинем. ин ҳамон ҳолате буд ки мо бархурдро дидем. Шӯрат Элмуродов пас ба ҳамдастааш буданд дар якдигар бозӣ кардани онҳо. Акомади аз канори рост дарҳол ба ҳуҷум пайваст мешавад. ирсоли тӯбро мебинем ва ин вазъиятро Меҳрубон Каримов бартараф мекунад. хело зиёд ҳуҷум мекунад дастаи Ҳосилот ва пайваста вазъиятҳои хатарнокро яке паси дигаре ба вуҷуд оварда истодааст. Шӯрат Элмуродов аз ҷои худ боло мешавад. Шорух Сангов аз аут ин бор акнун тӯбро ба бозӣ даровард. Элмуродов паси ӯ тӯб дар майдон боқӣ монд. инҷо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф ва Окоронгво бо ҳамроҳи Ҷамшед Махсумов вазъияти қаблиро бартараф карданд. аммо бубинед ки дар ин байн зуд тӯб боз ба ихтиёри футболбозони Ҳосилот мегузарад. имконияти навбатӣ пеши роҳи зарбаи Салоҳиддин Эргашев гирифта шуд. хавфу хатар хело зиёд ба миён омада истодааст аз сӯи бозигарони Ҳосилот. доимо онҳо ҳуҷум мекунанд. ба вуҷуд овардани вазъиятҳои зиёди хатарнок худ дарак аз он медиҳад ки чӣ гуна Ҳосилот бо омодагии ҷиддӣ ба ин шаҳровард, ба ин дерби тайёрӣ дидааст. ва худатон ҳам мебинед ки бениҳоят мухлисони зиёд имрӯз барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор ташриф овардаанд. яке аз ҷолибтарин ва хотирмонтарин бозиҳо дар ҳар мавсим барои тими Ҳосилот аст рақобати хонагӣ бо Равшани Кӯлоб. Акомади пас ба қафо. Шӯрат Элмуродов. Акомади Элмуродов. ҷои ёдоварист ки инҷо акнун офсайд ба қайд гирифта шуд. таи солҳои охир дастаи Ҳосилот дар шаҳровардҳои водии Кӯлоб муқобили Равшан ғалаба надорад. ман аз бозе ки Ҳосилот ба Лигаи Олӣ баргашт аз соли 2023 то кунун онҳо дар баробари Равшан пирӯзиҳо ба даст наоварданд. дар Лигаи Олӣ охирин ғалабае ки Ҳосилот зидди Равшан дошт ин бармегардад ба соли 2016 вақте Ҳосилот 4-0 дар хонаи худ Равшанро шикаст дода буд. албатта он давраҳое буд ки ҷои ёдоварист ки худи Равшан ҳамчандон ҳайати хуб ва қавиву тими мубориз набуд, чун баъзе мушкилиҳо пеш омаданд барои Равшани Кӯлоб ва онҳо ҳамон давра баъдан аз Лигаи Олӣ ҳам берун шуданд. сипас баъзе мушкилиҳо барои худи Ҳосилот ба миён омад ки солиёни зиёд ин ду тим дар Лигаи якум бо ҳам рақиб буданд ва баъдан дар оғози 10-солаи сеюми асри 21 ба Лигаи Олӣ ҳар ду ин тим баргаштанд. Сараввал Равшан, баъдан Ҳосилот. мо тавре мебинем боз
аз соли 2023 ин тараф рақобатҳои байни худи ин ду тим дар лигаи олӣ саҳифаҳои нави худро барои мухлисони тарафдорони даста боз мекунанд. танҳо натиҷаҳои баъд аз соли 2023-ро дар лигаи олӣ агар ба қайд гирем, равшан 3 дафъа ғалаба кардааст. 3 бозии дигар бошад мусовӣ хотима ёфтааст бо иштироки ин дастаҳо. давре мебинед дар ин авохир ғалабаҳо нестанд аз сӯи ҳосилот ва дар маҷмӯъ агар бигирем 10 соли охир дар бозиҳои расмӣ дар чемпионат ҳосилот муқобили равшан пирӯзӣ надорад. шояд имрӯз баҳри расидан ба ин ҳадафи худ онҳо камари ҳимматро мустаҳкам мебанданду кӯшиш мекунанд ба ғалаба низ ноил шаванд. Ҷулиус Кваси паси бисёр хуби ӯ ба Шуҳрат Элмуродов инҷо идомаи партофт ва бубинед ки чӣ гуна ҳолати хуберо бо сам футболбозони дастаи ҳосилот кӯшиш карданд ба вуҷуд оранд. Мортени Гиаши паси ӯ ба Салоҳиддин Эргашев тӯбро нигоҳ медорад ин футболбози ҷавону бо маҳорат. Пас ба капитан Фаридун Шарипов бошад, ирсоли тӯбро чандон хуб анҷом надод. ду ҳамдастаи ӯ дар канори рост буданд, аммо дар он мавқее ки қарор доштанд шояд Фаридун дурусттар надид ва агар наметавонист ба онҳо партофти бехаторо равон кунад. вазъияти хатарноки ҷиддиеро мо токунун бо иштироки футболбозони дастаи равшан надидем. Дар нимаи аввал кӯшишҳо буд, ҳатто зарбаҳои рост ҳам сӯи дарвозаи ҳариф ба назар расид, аммо бевосита имконияте ки бисёр хуб арзёбӣ шавад барои рахна кардани дарвозаи ҳариф то кунун аз сӯи бозигарони дастаи равшан ба миён наомадааст. аз эҳтимол дур нест Дмитрий Черишев аз ҳунарнамоии шогирдонаш дар нимаи якуми ин бозӣ ҳам қаноатманд нахоҳад шуд, мисле ки дар боби бозии гузашта зидди Артиш дар хонаи худ ин мутахассиси кишвари Русия андешаҳояшро баён карда буд. албатта нимаи дуюми ҳамон бозӣ хеле олӣ буд бо иштироки футболбозони дастаи равшан. вазъиятҳои зиёди хатарнокро ба миён оварданд ва ҳатто ҳолатҳое буд ки онҳо наздик буданд барои задани голи ҷавобӣ, аммо комёб нашуданд. Милош Милованович пас ба канори рост, Кабир Салимшоев ва инҷо бубинед як партофти нодурусти ӯ. Ин қадар заҳматҳо ҳамааш бо ҳамин як паси хато барбод меравад. вақти асосӣ ҳам дар нимаи якум ба хотимаи худ наздик мешавад. ҳоло тавре мебинед танҳо 1 дақиқа вақт идова шуд. фикр мекунам хело вақти кам идова карданд доварон, чунки онҷо бархӯрдҳо буд, таҷлил аз гол буд. расонидани кӯмаки тиббиро мо ба Жангатен дидем. ба камияш 2 дақиқа ва ҳадди аксар 3 дақиқа вақт идова кардан мумкин буд ба нимаи аввал. Раҳимов дар тӯбрабои саҳми худро гузошт. акнун Фатҳулло Олимзода аз канор ба марказ меравад ва зарбаи ӯро мебинем, аммо пеши роҳи ин зарба гирифта шуд. амалу ҳаракатҳои инфиродӣ бисёр олӣ дорад Фатҳулло Олимзода. дар бозии гузашта зидди Артиш ба танҳои 2 дафъа вазъияти беҳтарини голзаниро барои ҳамдастаҳояш ба миён овард. Як дафъа дар қисми якум барои Алишер Раҳимов ва дар қисми дуюм барои
ҳамлагари марказӣ Тимаш ва бубинед ки инҷо чӣ фурсате аз даст меравад барои бозигарони дастаи Равшан. Кабир Салимшоев натавонист аз ин шонси бисёр олие ки дар ихтиёр дошт дуруст истифода барад. ва дар ҳамин лаҳзаҳо садои иштаки довар аз анҷоми қисми якуми бозӣ мо шуморо дар ҷараён мегузорад. нимаи якум хело ҷолибу диданӣ буд, фурсатҳои зиёди голзанӣ ҳам ба миён омад ва мо шумо тавра мебинем ҳосилот бар ивази голи ягонаи Салоҳиддин Эргашев дар қисми якум пешсафии худро нигоҳ медорад. ҳоло танаффус аст дӯстони гиромӣ, баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. умедворем дар нимаи дуюм ҳам моро ҳамроҳӣ мекунед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، اینک نیمه دوم رقابت با اشتراک دسته‌های حاصلات ناحیه فرخار و روشن کلوب شروع می شود. جای یادآوری است که این یکی از مهمترین بازی‌ها در دوره رقابت‌های دوره هفتم در لیگ عالی است و ما شما تماشا می‌بینیم. بعد از خاتمه نیمه اول حساب 1-0 به فایده دسته میزبان. گل یگانه در دقیقه 22 از سوی صلاح‌الدین ارگاشف به هدف رسانیده شد و در این لحظه ها ما به هیئت اولیه هر دو دسته باز هم توجه شما رو جلب میکنیم. با شروع قسم دوم طور دیده میشود تغییرات ها در هیئت دسته ها نیستند. دلیل عزیزов در خط دروازه دسته حاصلات است. فوتبالبازان موقع دیگر شنگاتن، پاتریک رودولف، جولیوس کواسی، صلاح‌الدین ارگاشف، فریدون شریپов، جوزеф акомади، شوروخ سنگов، осуман касим، بورتینی گیاشی و شهرت المرودов هستند. سرمربی دسته مذکور در هفته گذشته طور میدونید استعفا داد و به جای او اجرا کننده وظیفه سرمربی تیم جلال‌الدین مجیدов است. هیئت دسته روشن برای رقابت امروزه از فوتبالبازان زیرین عبارت است. در خط دروازه حسین‌الدین محمدعلی، فوتبالبازان خط دفاع طور دیده میشد الکسی فیرسов، مهربان کریمов، چوکفوبویکا اوکورونکو و سایدی کولچو هستند. در خط نیم محافظه جمشید مخصومов، میلوش میلوانویچ، مرادعلی حقنظرов و علیشیر رحیمov بازی کرده ایستادند. در خط حمله باشد کبیر سلیمشویف با فتح‌الله علیمزاده موقع گرفتند. سرمربی دسته دمیتری چرشف از کشور روسیه است و خواهیم دید که اکنون قسمی دومی رقابت با اشتراک این دسته ها چگونه جریان میگیرد. عموما در باره نیمه اول اگر مختصر فکر نظری خود رو گفته گذاریم باید یادآور شویم که دسته حاصلات در مجموع تشبث رو در دست خود نگاه داشت. وضعیت‌های خطرناک است و اشتراک آنها زیادتر به میان آمد و در نهایت کار آنها در قسم یکم کامیاب هم شدند. روشن باشد وضعیت‌های خطرناکی جدی رو به میان آوردن نتوانست در نیمه اول، ولی دو سه کوشش بود مخصوصا از سوی فتح‌الله علیمزاده و همچنین کبیر سلیمشویف. حتی همان حالتی که کبیر سلیمشویف برای مثال در دقیقه یکم ایلوه شده در پایان قسم یکم داشت، اون رو هم میتوانیم بگوییم یک وضعیت خوب بود، اما سلیمشویف در همان حالت به توپ نرسید. از سوی دیگر یک ضربه خطرناکی فتح‌الله علیمزاده رو بازیگری حریف برطرف کرد و با همین ما شما طور دیدیم دکترش دروازه‌بانی حریف البته حسین‌الدین دروازه‌بانی حریف دلیل عزیزов اون رو برطرف کرد و با همین ما طور دیدیم آن ضربه زده فوتبالبازی دسته روشن نتیجه نداد. خوب، آیا بازی با دست نبود در حالت قبلی وقتی توپ را قبول کرد فتح‌الله علیمزاده؟ این سوالی اساسی است. ادامه هجوم رو می‌بینیم اما توپ را از دست می‌دهد این فوتبالباز و همزمان با این در حالت قبلی که مایدانشتنی قاعده بازی به نظر رسیده است، آن را اکنون داور به اعتبار گرفته ایستاده است. خیلی فاولانه نیمه دوم رو شروع کردن فوتبالبازان شهری کلوب و می‌بینیم که در ادامه تلاش‌های خود آیا با وجود آوردن وضعیت‌های خطرناک برایشان میسر می‌شود یا نه. صلاح‌الدین ارگاشف در این بین اکنون با کنار توپ رو روان می‌کند، ولی طور ما شما دیدیم جوزеф акомади امکانی به توپ رسیدن رو در همان لحظه ها نداشت. از فعالترین بازیگران دسته حاصلات در نیمه اول ما صلاح‌الدین ارگاشف بود که پیوسته با هجوم‌ها همراه می‌شد و خوف و خطری زیادی رو هم مثلا از همین بازیگر به میان آورد.
аз ҷониби дигар бояд бигӯем ки дар баробари ӯ ҷозеф ҳакомадӣ ва ҳамчунин шуҳрат элмуродов ҳам ҳаракат карданд хело фаъол бошанд дар нимаи аввал. бори дигар ёдовар мешавам ки равшан бидуни ҳамлагари марказӣ бозиро пушти сар мекунад. тавре медонед ҳам Кабир Салимшоев ва ҳам Фатулло Олимзода аслан ҳамлагарони марказӣ нестанд. онҳо шояд аз ду канор дар хати ҳамла бозӣ карда метавонанд, аммо дар нақши ҳамлагари марказӣ як футболбоз ба равшан шояд лозим шавад. дар ин байн ҳосилот боз як ҳуҷуми хатарноки дигарро ба роҳ монд ва тавре мо дидем Алексей Фирсов тавонист дар ҳамон ҳолат тӯбро аз майдон дактараш аз ҷаримагоҳи худ берунтар кунад. довар иҷозат медиҳад то мубориза давом ёбад. ягон қоида вайронкуниро дар ҳолати қаблӣ надид Рустам Нурматов. талошҳо барои тӯбрабӯӣ аз сӯи футболбозони дастаи ҳосилот бубинед чӣ гуна натиҷа медиҳад. фишори онҳо хело хуб буд. Фатулло Олимзода дриблинги ӯро мебинем. тӯбро нигоҳ медорад ва акнун худаш зарба мезанад ва гол! аммо ин голро ҳоло бекор мекунанд. лек ҳаракатҳои инфиродӣ бисёр олӣ аз сӯи Фатулло Олимзода дар ҳамин лаҳзаҳо ба назар расид. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар зарбае ки ӯ зад чӣ гуна хатарнок буд ва тӯб ба дарвоза ҳам ворид шуд. мо бори дигар мебинем ки инҷо ба чӣ сабаб голро бекор карданд. аслан савол ҳам пайдо шуда истодааст ва ҷавоби онро мо ҳоло мушаххасан намедонем. санҳои такрорӣ барои мо лозим ҳастанд. гурӯҳи мухлисони дастаи равшанро ҳам мо дар ин бозии сафарӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор мебинем ва ин лаҳзаҳо барои мо лозим аст то ҳатман боз такроран дида бароем. эҳтимоли дар офсайд ҷо гирифтани Кабир Салимшоев шояд баррасӣ мешавад, яъне ӯ гӯё зовияи диди дарвозабонро маҳкам кард. аммо аз саҳнаи такрории охир ки мо шумо дидем ҳамон ҳолатро чунин ба назар расид ки ӯ дар офсайд нест аслан. боз ба ҳар ҳол гурӯҳи видеодоварон инро мушаххасан маълум мекунанд. оғози ҳуҷум инҷо барои мо пешниҳод мешавад. лаҳзаи аввале ки ҳамла шурӯъ шуд оё он ҷо офсайд буд ё на? ин саволест ки ҳоло мо бояд ба он ҷавоб пайдо кунем аввал ва баъдан боз дар идомаи ҳамла ҳолатҳое ки ба миён омад. хуб бале, тасдиқ мешавад офсайд ва ҳамон лаҳзае ки ҳуҷум шурӯъ шуд он ҷоро ба эътибор гирифтанд. мо бори дигар мебинем маълум мешавад ки офсайд маҳз дар ҳамон ҷо будааст. аммо ҳаракатҳои олии инфиродии Фатулло Олимзода дар лаҳзаи қаблӣ воқеан ҳамҷои таърифу тавсиф аст. дӯстони гиромӣ, зеро худатон дидед чӣ гуна тӯбро нигоҳ дошт, аз ҳолати мушкилтарин берун баромад ва баъдан фурсати зарбазаниро ҳам ғанимат шумурду зарбаи бисёр қавӣ ва дақиқеро ба гӯшаи поёнии самти чапи дарвозаи ҳариф равон кард ки мо шумо тавре дидем ҳисоб дар ҳамон ҳолат баробар шуд. аммо бо сабаби офсайд гол бекор карда мешавад.
барои ноштани қоидаи бозӣ аз сӯи Кабир Салим Шоев дар баробари Осман Касим мо шумо табрик дидем. Дар ҳолати қабли қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бортени Гиаши барои ба бозӣ даровардани топ тайёрӣ мебинад. партофти ту бубинед ки ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Равшан буд ва талошҳои Акомадиро ҳам дар идома мо шумо дидем. инҷо боз як ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Равшан ки такроран ҳамон ҳолатро барои мо пешниҳод мекунанд аз аввал то ба охир, то ин ки дида шавад офсайд дар куҷо буд. Бале дӯстони гиромӣ, худатон ҳам мебинед ки дар ҳамон лаҳзае ки туб ба Фатулло Олимзода равон карда шуд, ӯ дар офсайд буд. Агар чанд қадам дарунтар мешуд, яъне аз нимаи майдони худ дарун мебуд дар ҳамон ҳолат, Фатулло Олимзода ва ҳаракатро баъдан шурӯъ мекард, ҳатман офсайдро ба қайд намегирифтанд. Аммо ӯ тавре дида шуд, бо як қисми баданаш аз хати миёнаи майдон берун дар нимаи майдони ҳариф буд. Салоиддин Эргашев партофти ӯ, инҷо бубинед ки ҳуҷум давом меёбад ва шонси бисёр хуб барои зарбазанӣ. Чӣ гуна имконият аз даст рафт. Анани Ҷулиус Кваси ва зарбаи бениҳоят маҳкаму қавии ӯ аз паҳлӯи сутуни дарвоза гузашта аз майдон берун мешавад. Шонси бисёр олие барои дигар кардани ҳисобро аз даст доданд футболбозони ҳосилот. арзанда ба номи худ, арзанда ба мартабаву дараҷаи худ ин бозӣ сурат гирифта истодааст. Шаҳроварди Водии Кӯлоб дар Лигаи Олӣ дар мавсими кунунӣ яке аз ҷаззобтарин ва ҷолибтарин бозиҳое аст ки мо шумо мебинем. дар ҳар ваҷаб замин муборизаи бисёр беамон ва пуршиддати футболбозони ҳар даста дида мешавад. албатта ҳар ду тим баъд аз нокомиҳои охир мехоҳанд онро ҷуброн кунанд ва хоҳем дид ки кадоме имрӯз бештар ба ин кор муваффақ мешавад. То ин лаҳзаҳо ҳосилот наздиктар аст, аммо то поёни бозӣ табро мебинед беш аз ним соати дигар вақт мондааст ва Равшан ҳам метавонад аз ин ҳолат худро берун кунад. Ҷамшед Махсумов пас ба канори чап, Муродалӣ Ҳақназаров, Алишер Раҳимов, паси ҷавобию фурсат барои Раҳимов пайдо намешавад ва тубам аз пои худи Раҳимов аз майдон берун шуд. ҷои ёдоварист ки дар қатори бозигарони ҳайати захиравии дастаи Равшан мо барои ин бозӣ Муҳаммадалӣ Азизбоевро намебинем, ҳамлагари марказие ки бештари вақт ин мавсим аз ҳайати захиравӣ ба майдон мебаромад. Шояд ӯ бо сабаби осеб доштанаш имрӯз берун аз феҳристи иштироккунандагони ин дидор қарор гирифтааст. зеро дар ҳар бозие ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон меомад, Муҳаммадалӣ Азизбоев хело кӯмакӣ зиёд ба ҳамдастаҳои худ мерасонд. хело партофти хуб, Алексей Фирсов, аз ин ҷо ирсоли тирвори ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин вазъиятро тавре мебинед Жан Гатен бартараф мекунад. бояд бубинем ки вазъияти стандартии навбатӣ барои Равшан чӣ медиҳад. ин ҷо ёдоварист ки давоми вақти зиёд аст ки мо зарбаи кунҷиро бо иштироки футболбозони дастаи Равшан надидем. ин дуюмин зарбаи кунҷӣ барои онҳо, дар қисми якум танҳо як тои дигар буд ва инак дар қисми дуюм боз як зарбаи кунҷӣ.
партофти тӯб чандон хуб нест. аут ба фоидаи дастаи меҳмон ишора мешавад. Алексей Фирсов инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Фатҳулло Олимзода ва дарҳол бубинед довари канорӣ ҳам маҷбур шуд дахолат кунад, чунки эҳтимоли ба вуҷуд омадани бархӯрд байни бозигарон дида шуд дар ҳамон ҳолат. ҳоло ба футболбози дастаи ҳосилот ҳамдастояш кӯмак мекунанд то аз ҷои худ боло шавад. Шӯҳрат Элмуродов буд. ҳам Шӯҳрат ва ҳам Фатҳулло Олимзодаро ба назди худ даъват мекунад довар ва бо онҳо суҳбат ҳам анҷом медиҳад. ҷои доварист ки як муддат Шӯҳрат ва Фатҳулло Олимзода ба тими миллии кишвар ҳам дар якҷоягӣ даъват мешуданд ва фикр намекунам ки инҷо байни онҳо низову норозигие ки ҳаст аз қабл шакли гирифта бошад. умедвор мешавем ки он нофаҳмие ки доштанд онро бартараф мекунанд ва метавонанд як бозии хубу арзанда ва муҳимтар аз ҳама ба нафъи тимҳои худро барои мо шумо пешниҳод намоянд. баҳсҳо авҷи тоза мегиранд. норозигиҳо ҳам кам нестанд, махсусан аз баъзе қарорҳое ки доварон қабул мекунанд. бубинед аутҳое ки таъин карда мешавад чӣ гуна нофаҳмиҳоро ба вуҷуд оварда истодааст. инҷо маълум буд ки тӯб аз пои бозигари дастаи Равшан аз майдон берун шуд, вале баъд аз он каме нофаҳмӣ ба миён омад. тӯбро бои футболбозони дастаи ҳосилот, аммо ин ирсоли тӯб ба мавқеъ буд ки аслан дар он ҷо ягон футболбози дастаи ҳосилот ҳузур надошт. ва чӣ ҳолате ба миён меояд дар ин лаҳзаҳо. ҳусниддини маҳмадалӣ ки ин қадар пеш баромада буд, тавре мебинед маҷбур шуд зуд ба қафо шитобад то ин ки пеши роҳи зарбаи қаблии футболбози ҳарифро гирифта тавонад. хато аз сӯи Саёди Ковузшо буд. тӯбро бои Фаридун Шариповро мо дидем ва баъдан тавре ба назар расид. боз ҳамдастҳои дигари ӯ ҳам барои гирифтани тӯб талошҳои зиёде доштанд. Фатҳулло Олимзода аз канори чап гузариши ӯ, инҷо Алишер Раҳимов ва тавре мо мебинем дар идомаи ин ҳама муборизаҳо боз футболбозони дастаи Равшан тӯбро соҳиб шуда зуд ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф хостан ирсоли тӯбро анҷом диҳанд. партофти на он қадар хуб буд аз сӯи Салоҳиддин Эргашев. ҳоло метавонист тӯбро боз каме дигар нигоҳ дорад ва аз канор ҳаракатро давом диҳад Салоҳиддин, аммо саросемавор ирсоли тӯбро анҷом дод. боз як партофти дигарро мебинем. Кабир Салимшоев дар ҳолати қабли тӯбро қабул карда натавонист. мубориза давом дорад. Меҳрубон Каримов, Алексей Фирсов, ирсоли тӯб бисёр хатарнок аст. инҷо Ҷамшед Махсумов, паси ӯ Алишер Раҳимов зарба мезанад, аммо ин зарба тавассути ҳам садгузории футболбози дастаи ҳосилот ва ҳам баъдан бо талошҳои дарвозабон Далер Азизов бартараф карда шуд. воқеан ҳам шаҳроварди Водии Кӯлоб арзанда ба номи худ бо як набарди тезутун бо рақобати ҷиддии ҳарду даста бо бозии пуршиддат то ин лаҳзаҳо сипарӣ мешавад.
кӯмаки тиббӣ лозим аст ба яке аз футболбозони дастаи ҳосилот. Аз ин сабаб ҳамдастаҳои ӯ тӯбро аз майдон берун карданд. мо у шумо бошад дар ин байн тағйиротро мебинем. Аз майдон гирифта мешавад рақами 70 Кабир Салимшоев ва ба ҷои ӯ бо рақами 18 Руслан Хайлоев ба майдон мебарояд. тӯбро ба ихтиёри бозигарони ҳариф баргардониданд. воҳ бубинед ки чӣ гуна нофаҳмӣ инҷо ба миён омад. қариб буд бозигарони дастаи равшан барои дарвозабони худ як ҳолати бисёр мушкилеро ба миён оранд. дифогарон дар охир омада ақибнишинӣ карданд ва Салоҳиддин Эргашев ҳамлагари дастаи ҳосилот бошад барои қабули тӯб тайёрӣ медид дар ҳамон лаҳзаҳо. мавсими гузашта бозие ки бо иштироки ин ду тим сурат гирифт дар марҳилаи якум дар хонаи Равшан 2-1 онҷо пирӯзии тими Равшан буд ва бозии дигари онҳо дар марҳилаи дуюм рӯзи 12 сентябр дар майдони хонагии ҳосилот бо ҳисоби мусовӣ 2-2 ҷамъбаст шуд. Каримов партофт ба канори рост. муборизаи футболбозони дастаи Равшан аз ин канори идома дорад. Фирсов гузариши бисёр олӣ ӯро мебинем акнун. бубинед ки баъд аз ин қадар заҳматҳо қариб буд ба дохили ҷаримагоҳам бехато тӯбро равон кунанд Алексей Фирсов, аммо пеши роҳи партофти ӯро яке аз футболбозони легионери дастаи ҳосилот гирифт. бодали ҳақназаров ва ҳамчунин ҷамшед махсумов дар назди тӯб ҳастанд. ҳоло мебинем ки кадоме аз онҳо ирсоли тӯбро анҷом медиҳанд. махсумов партофти тӯб аз сӯи ӯ инҷо ин натиҷа намедиҳад ва бубинед ки чӣ гуна дар ин мубориза футболбозони дастаи Равшан аз нав тӯбро ба худ баргардонинданд. дактараш Алишер Раҳимов каме ба иштиборо дода буд, ҳамдастаҳои ӯ ҷуброн карданд. махсумов бо тӯб дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф аст, пас медиҳад инҷо ба ҳамдастааш Хайлоев. идомаи ҳамларо мебинем. зарба нест то кунун. талошҳои футболбозони дастаи Равшан идома дорад. шӯҳрат Элмуродов пас ба марказ. акнун аксулҳуҷуми дастаи ҳосилот шояд ба миён меояд. ҷозеф Акомади партофти ӯро мебинем. тӯб аз Меҳрубон Каримов нагузашт. аллакай дар ҷаримагоҳ Салоҳиддин Эргашев барои қабули тӯб омода буд. аксулҳуҷуми дастаи Равшан офсайд нест. ҳуҷумро давом додан мумкин. ҷамшед махсумов вазъияти хатарнок аст. худаш зарба мезанад ё ин ки пас медиҳад. худаш зарба зад, аммо бартараф шуд. мавҷи дуюми ҳамла, зарбаи навбатӣ ва ин зарба ҳам акнун натиҷа надод. пештар аз он боз ҳам маълум мешавад ки офсайд будааст дар лаҳзаи оғози ҳуҷуме ки Равшан дошт. хатти дифои худро баландтар мегузорад ҳосилот то ин ки офсайдҳои сунъиро ба вуҷуд орад ва то кунун аз ҳудаи ин чиз онҳо баромада истодаанд. бори дигар мо шумо мебинем ҳолате ки зарба буд аз сӯи ҷамшед махсумов. тӯб ба рӯи Шоҳрух Сангов расида баргашт. ҷои ёдоварист ки гурӯҳи мухлисони ашадии дастаи Равшани Кӯлоб яке аз фаъолтарин фан-клубҳо дар Тоҷикистон ҳастанд ва доимо дар тамоми бозиҳои сафарӣ тимро ҳамроҳӣ мекунанд. ҷои таъкид аст ки мо хуб то шаҳрҳои Хуҷанду Истаравшан ва шаҳру ноҳияҳои дигари тобеи марказ рафта мухлисӣ кардани мухлисони ин тимро борҳо шоҳид шудаем. яъне дар ҳаҷми бениҳоят калон гурӯҳи бениҳоят бузурги мухлисон албатта мераванду мухлисӣ мекунанд. табиист ки вақте бозӣ дар ноҳияи Фархор сурат мегирад чандон дур нест аз шаҳри бостонии Кӯлоб. онҳо бо гурӯҳи боз ҳам бештари мухлисон барои дастгирӣ ва пуштибонии тими худ
инак ба варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор омадаанд. хуб, бояд футболбозӣ ваз карда шавад. ҳам табиби даста ва ҳам дарвозабони тими ҳосилот ин чизро ишора мекунанд. Зарбаи қаблӣ бисёр қавӣ буд. Бори дигар метавонед бубинед. ҷамшед махсумов зарба зад. Ту ба рӯи Шоҳрух Сангов расид, ки акнун ӯро ҳоло бояд иваз кунанд. дар ҳайати захиравӣ дар тими ҳосилот киҳо ҳастанд? инҳо Муҳаммад Расулов Фулоев ва Шаҳром Назаров, ду нафар ки дифоъгарони канорӣ ҳастанд. Файзиддин Наҷмов, Эҳсон Қурбонов, Шаҳром Сулаймонов ва Шарафҷон Солеҳов, бозигарони хатти ним муҳофиза ва ҳамла, ҳамчунин дарвозабон Алексей Матросов. дар ҳайати захиравӣ дастаи равшан ғайр аз он футболбозе ки ба майдон баромад, Руслан Хайлоев, боз бозигарони зерин боқӣ мондаанд. Инҳо Андрей Чекатун дарвозабон, Саид Исроил Саидов, Миқдод Розиқов, Ҳамидулло Абдуҳамидов, Меҳрубон Ҳамидов ва Алишер Холмуродов ҳастанд. дар воқеъ бояд қайд кунем ки футболбози легионери ӯзбекистони ҳамлагари марказӣ Ҳамидулло Абдулҳамидов дар мавсими гузашта, хотиратон бошад, дар ҳайати эсқата хело зиёд бозиам мекард ва натиҷаҳояш ҳам бад набуд. дар равшан дар баъзе аз бозиҳо дар аввал имконият буд барояш, аммо ҳоло мо таи даврҳои охир бештари вақт ӯро дар ҳайати захиравӣ давра мебинем боқӣ мемонад. хуб, аз майдон гирифта шуд Шоҳрух Сангов ва ба ҷои ӯ бо рақами 70 тавре мо мебинем футболбози ботаҷриба Шаҳром Сулаймонов ба майдон баромад. бозигаре ки аз Истиқлол ба иҷора омадааст ба тими ҳосилот. Меҳрубон Каримов ҳамлаи навбатии ҳарифро бартараф кард. Алишер Раҳимов бо тӯб, пасиу ба канори чап. Салоҳиддин Эргашев. Анани Ҷулиус Кваси дар марказ. ин яке аз футболбозони дигаре аст ки аз тими артиш дар равзанаи гузариши зимистона ба ҳосилот омад. умуман ҳосилот дар равзанаи гузариши зимистона ҳайати худро аз ҳисоби ҷалби футболбозон аз бошгоҳҳои чун клуби марказии варзиши артиш ва Регартадас хело қавиам кард. ва фарқ аз мавсимҳои гузашта ҳадафҳо боз ҳам бузургтар шуданд дар назди ҳосилот ва ин тим қабл аз ҳама шояд мехоҳад дар қисми болоии ҷадвали мусобиқа мавқеи худро пайдо кунад. оғози мавсим бад набуд, онҳо ҳатто пешсафи ҷадвал ҳам буданд, аммо тавре мо мебинем дар аслан се бозии охир онҳо ду бохту як мусовиро ба қайд гирифтанд. дар сафар аз Регартадас мағлуб шуданд. баъд аз он мусовӣ бо дастаи Истиқлол дар майдони хонагӣ буд ки дар поёни ҳамон дидор Салоҳиддин Эргашев бо голи худ натиҷаи мусовиро барои дастааш таъмин кард ва баъдан бохт ки то ҷои бохти ғайри интизорам буд аз тими Парвоз дар сафар. яъне дар се бозии охир ду бохту як мусовӣ аз сӯи дастаи ҳосилоти Фархор ба қайд гирифта шудааст. Ҷулиус Кваси, Салоҳиддин Эргашев. идомаи талошҳои ӯ
ва инҷо тавре мебинед акнун тӯба аз майдон берун мебарояд. футболбозони қоматбаланди дастаи ҳосилот инак ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф омада расиданд. каме ба таври дигар тавассути бозигузорӣ хостан аз ин вазъияти стандарти истифода баранд мизбонон. Фаридун Шарипов зарбааш чандон хуб набуд ва имкони ба аксулҳуҷум фирор кардан акнун барои дастаи Равшан пайдо шуд. ҳоло мебинем Саёди Ковузшо бо тӯб, дар канор Алишер Раҳимов аст. хуб, ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ, Муҳаммадалӣ Азизбоев бо сабаби оне ки аллакай 4 корти зард гирифтааст дар ин бозӣ иштирок намекунад. мо болотар гуфтем ки эҳтимолан осеб дошта бошад, аммо тавре аз рӯи маълумотҳои охире ки барои мо пешниҳод карданд, Азизбоев 4 корти зард гирифтааст ва тавре медонед тибқи дастурамали баргузории рақобатҳо ё оинномаи баргузории бозиҳо дар Лигаи Олӣ, футболбозе ки 4 корти зард мегирад аз ҳаққи иштирок дар як бозӣ маҳрум мешавад ва баъд аз он боз 2 корти зард боис бар он мешавад ки футболбоз боз ҳам аз ҳаққи иштирок дар як рақобати дигар маҳрум шавад. чунин ҳолат дар оғози мавсим иттифоқ меафтад ва он ҳам баъд аз ҳамагӣ 6 бозие ки Муҳаммадалӣ Азизбоев доир кардааст. қоидаи бозиро Алишер Раҳимов дар баробари Ҷозеф Акомади вайрон кард. шумораи қоида вайронкуниҳоро бубинед 5-9 то кунун. мо болотар гуфтем ки аслан мо аз рӯи натиҷаҳои охир инро интизор ҳам будем ки шумораи бениҳоят зиёди қоида вайронкуниҳо ва бархурду набардҳо дар ин бозӣ иттифоқ меафтад. чунин дерби аст, чунин рақобати бисёр пуршидату танготанги ду дастае ҳаст ки баҳри ҳадафҳои бузурги худ талош мекунанд. Алексей Фирсов фурсати беҳтарин барои ӯ дарвозабон баргардон ва ду дафъа севои бисёр олӣ аз сӯи Далер Азизов. ҳоло ҳуҷуми дастаи Равшан идома дорад ва зарбаи охирро ки мову шумо тавре дидем дар он ҳолат Алишер Раҳимов иҷро кард, хато меравад. зарбаи якум бениҳоят олӣ буд ва чӣ гуна фурсатро Фирсов аз даст дод, аммо дар ҳар ду ҳолат ҳам худи шумо таваҷҷӯҳ кардед ки дарвозабон Далер Азизов чӣ гуна ҳунарнамои олӣ нишон дод. дар ҳолати зарбаи дуюм аз масофаи бисёр наздик Руслан Хайлоев натавонист тӯбро ба дарвоза равон кунад. ва ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ боз ҳам мо тавре мебинем Равшан фурсатҳоро ба вуҷуд меорад, аммо гол зада наметавонад. ин чиз дар бозии гузашта ҳам зидди дастаи Артиш дида шуд. каме осеб гирифтааст Далер Азизов. ҳоло кӯмаки тиббӣ бояд ба ӯ расонанд. баъд аз шалаза ҳамчунин дар ҳайати дастаи Равшан боз футболбозӣ ваз карда мешавад. ҳамон ҳамлагаре ки болотар дар борааш гуфтем барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад Ҳамидулло Абдулҳамидов. хуб, ба фикрам инҷо ишора ба он аст ки дарвозабон бояд иваз карда шавад. чунки аз китфаш осеби воқеан ҳам ҷиддӣ гирифтааст Далер Азизов. қабл аз он ки саҳнаи такрориро барои мо нишон диҳанд, он ҷо бо ангуштон ишораи иваз аз сӯи табиби дастаи ҳосилот ба фикрам дида шуд. Муродалӣ Ҳақназаровро аз майдон мегирад мураббӣ, ба ҷои ӯ Ҳамидулло Абдулҳамидов ба майдон мебарояд. ба ҷои ним муҳофизатгар ҳамлагар вориди майдон шуд ва ҳоло
албатта мавқеи баъзе аз футболбозони дигар метавонад каме иваз шавад, чунки Ҳамидулло Абдулҳамидов дар нақши ҳамлагарӣ марказӣ хоҳад буд. Ба ӯ ҳамчунин Фатҳулло Олимзода ва Алишер Раҳимов аз ду канор метавонанд кӯмак кунанд. дар маркази майдон мо бозии Милош Милованович, Ҷамшед Мақсумов ва ҳамчунин Руслан Хайлоевро хоҳем дид. баъд аз гирифтани кӯмаки тиббӣ маълум мешавад ки ҳоло Далер Азизов бозиро давом дода метавонад. ман ёдовар мешавам ки Далер Азизов дар мавсими гузашта дарвозабони асосӣ буд дар ҳосилот, аммо дар равзанаи гузариши зимистона вақте ба тим Алексей Матросов ки қаблан дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам дар Лигаи Олӣ бозӣ карда буд даъват шуд. дарвозабони эстонӣ як муддат ба дарвозабони асосии тими ҳосилоти Фархор табдил ёфт. аммо баъд аз он нобарориҳои охир акнун истоди мураббиён ба хулосае омаданд ки ба ҷои Матросов маҳз ба Далер Азизов имконият диҳанд. Азизов тавре медонед солиёни зиёд дар Лигаи Олӣ бозӣ кардааст ва метавонад аз уддаи кори худ бо сарбаландӣ барояд. мисле ки мову шумо болотар дидем чӣ гуна дар як ҳолат ду сейви бисёр муҳим дошт. қоидаи бозӣ аз сӯи Руслан Хайлоев дар баробари Шӯҳрат Элмуродов вайрон шуда буд. шумораи қоида вайронкуниҳои бозигарони Равшан ба 10 расид, яъне 2 баробар зиёдтар аз ҳариф. Махсумов, Алексей Фирсов, пас ба қафо, ва дар ҳамин лаҳзаҳо ин ирсоли тӯб ба канори чап тавре мемонед аслан ҳеҷ натиҷае надод. суҳбати Салоҳиддин Эргашев ва ҳамчунин Осман Касимро мо шумо мебинем. ишораҳои Салоҳиддин ба он аст ки дар ҳолатҳои мушкил бояд бевосита тӯб ба пеш зада шавад. дигар фурсати андар якдигар бозӣ кардану пасҳои кӯтоҳи миёна ба якдигар равон кардан нест, чунки хавфу хатар метавонад дар ин гуна ҳолат баъд аз иштибоҳҳо ба миён ояд. Киявани шуда ба тӯб мерасад. дарвозабон инҷо пешдастӣ кард ва тӯбро аз майдон берун баровард. Далер Азизов, вале тӯли дақиқаҳои охир тавре аҳамият додед Равшан хело фаъол шуд. табиист ки тиме ки дар ҳисоб хафо мемонад дар ин гуна лаҳзаҳо боз кӯшиш мекунанд барои вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарноки хуб ва баробар кардани ҳисоб тамоми имкониятҳо ва фурсатҳоро истифода барад. инҷо шонси навбатӣ барои дастаи Равшан ва Ҳамидулло Абдулҳамидов дар лаҳзаи охир тӯбро аз даст медиҳад. тӯбро то ҳуҷумкунандаи марказии худ акнун онҳо бурда расонида тавонистанд. лег зарбаи охир набуд. таваҷҷӯҳ кунед. аз канор партофти Руслан Хайлоев. Ҳамидулло бошад тӯбро баъдан аз даст дод. боз як талоши дигари футболбозони Равшан. фурсати навбатӣ ҳам сарфи назар мешавад ва Саёди Ковузшо дар ҷаримагоҳи ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард. ишораҳои Дмитрий Черишев ба он аст ки ҷойҳои худро иваз кунед, аммо дақиқан мо надидем ки ба кӣ инҷо ишора мекард сармураббии дастаи Равшан. бори дигар ба ҳуҷум ҳамроҳшавии Саёди Ковузшоро мо шумо дар саҳнаи такрорӣ мебинем. хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот. аз майдон гирифта мешавад Шарафҷон Солеҳов. масалат ба майдон ворид мешавад Шарафҷон Солеҳов ва ба ҷои Салоҳиддин Эргашев ӯ рақобатро давом медиҳад. ҳоло
бо ҳарчи зудтар аз майдон берун баромадани Салоҳиддин Эргашевро талаб мекунанд бозигарони дастаи Равшан. мо шумо бошад дар ин байн саҳнаи такрории зарбаи бо сар задаи ӯро мебинем ки чӣ гуна дар дақиқаи 22 бисёр олӣ бо сар тӯбро равон кард ва голи ягонаи ӯ то кунун дар ин бозӣ бартарии дастаи ҳосилотро таъмин мекунад. аз ҷумлаи беҳтарин нишонзанҳо дар оғози мавсими нав маҳз Шарафҷон Солеҳов ба ҳисоб меравад бо 3 гол. вале дар бозии охир мо голҳои ӯро ҳам намебинем. Шарафҷон акнун ба ҳайси ним муҳофизатгари канорӣ ба ҷои Салоҳиддин Эргашев бояд бозиро давом диҳад. нафаре ки дар 2 соли охир дар ҳайати дастаи Регартадаст буд ва 2 дафъа барандаи ҷоми Тоҷикистон шуд дар солҳои 2024-25. қаблан дар соли 2024 ҳамчунин ба тими миллии Тоҷикистон ҳам даъват мешуд Шарафҷон Солеҳов. вақто рафт бениҳоят кам боқӣ мемонад барои Равшан. 3.5 дақиқа аз вақти асосӣ ҳоло фурсат ҳаст ва шояд дақиқаҳои иловагӣ низ хело зиёд таъин карда мешаванд, чунки ҳолатҳои осеб бардоштани футболбозон, кӯмак ба онҳо, ивази футболбозон ва чанд ҳолатҳои дигаре буд ки вақт талаф ёфт. онҳоро ҳатман доварон ҷуброн мекунанд. Солеҳов паси ӯ ба Шуҳрат Элмуродов. Элмуродов ҳам ба қафо тӯбро равон мекунад. Фаридун Шарипов, акнун Усман Касим боз тӯбро ба ӯ ҳамдастааш бортаи равон кард ва Усман Касим тӯбро зада ба пои футболбози ҳариф аз майдон берун мекунад. тӯб бо расиш ба Ҷамшед Махсумов аз майдон берун шуд. бортаини Гияши ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ ва бубинед Патрик Рудольф ҳамлагари марказии дастаи ҳосилот чӣ гуна он ҷо мубориза бурд. Шарафҷон Солеҳов инҷо кӯшиши ӯ барои анҷом додани партофт натиҷа намедиҳад ва тӯб бо расиш ба бозигари дастаи Равшан аз майдон берун шуд. боз ҳам як авти дигар ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. чунин услуб ин як усули классикии вақтро талаф додан аст ки ҳоло футболбозони дастаи ҳосилот тавре мебинед аз он самаранок истифода мебаранд. ин бор аут ба фоидаи дастаи меҳмон таъин шуд. зуд футболбозони дастаи Равшан мехоҳанд ба ҳамла гузаранд. партофти тӯб ба самти Ҳамидулло Абдулҳамидов, аммо ин ҳамлагар тӯбро ба осонӣ аз даст дод ва бубинед тӯб бо расиш ба ӯ аз майдон берун мешавад. тавре болотар гуфтем вақт хело зиёд талаф ёфта буд дар ҷараёни нимаи дуюм. ҳоло мо баъд аз бештар аз 1 дақиқаи дигар маълум мекунем ки чӣ қадар вақт доварон илова мекунанд ба қисми дуюми рақобат. ба нимаи аввал ҷои ёдоварист ки танҳо 1 дақиқа вақт замъ карда шуд. дар ин байн ҳосилот боз ба як ҳамлаи дигар мегузарад. партофти тӯбро мебинем. буризаи Шарафҷон Солеҳов, аммо ин натиҷа надод. Шуҳрат Элмуродов бошад дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. узр мепурсад аз Ҷамшед Махсумов. бори дигар мо шумо мебинем каме хатарнок буд ҳаракати Шуҳрат. ҷои ёдоварист ки Шуҳрат дар нимаи аввал корти зардам гирифта буд ва мо таъкид карда будем ки барои мавқее ки ӯ бозӣ мекунад доштани корти зард дар оғози рақобат бисёр хатарнок аст, чун то ба охир ҳолатҳои зиёди бархурд бо футболбозони ҳариф метавонанд ба миён оянд. аут ба фоидаи дастаи Равшан.
خب 7 دقیقه وقت زم میشود. فتح‌الله علیم-زاده از او توپ رو میگیرند. شهرام سلیمانов با یک ضربه توپ رو کمی دورتر کرد، اما بازیگران روشن با هم فشار آورده توپ رو به خود برگردانیدند. و یک پاسی خطا در این لحظه ها ببینید تمام امکانیت رو برای گسترش بخشیدن حمله از بین میبرند. جمشید مقسوموف معلوم است که از خود خیلی و خیلی ناراضی است. جای یادآوری است که در هفته آینده روزی 8 می حاصلات در خانه خود با هم بازی میکند و ضد خوجند باید بازیش رو برپا نماید. دسته روشن باشد در خانه خود روزی 9 می مقابل استرافشان طبق نقشه بازی میکند. کارت زرد باکی با فوتبال بازی دسته حاصلات با فکرم با بورتینی گیاشی مسئول رو برای ما نشان میدهند. و ببینید اینجا کارت دومی زرد و از میدان خارج کرده می شود. فتح‌الله علیم-زاده خود را اداره کرده نتوانست. فتح‌الله یکی از بازیگران دیگری که ما بارها تاکید کرده ایم دویما در میدان خیلی عصبی است. البته خیلی غم میخورد برای دستش برای نتیجه ها، لیک فوتبال باز باید در همه گونه حالت خود را نگاه داشته تواند. کارت دومی زرد باعث بر آن میشود تا او را از میدان خارج کنند و اکنون خودتان هم دیده ایستاده چگونه این فوتبال باز حتی بعد از بیرون شدن از میدان هم خود را آرام احساس نمیکنند. ما بار دیگر حالت که او چگونه با یک قهر و غضب آمده با فوتبال بازی حریف برخورد میبینیم و میدونید اینجا اصلا ضدی که ویران شدن قاعده بازی هم نقش بازی به فکر من، چون که در همون حالت ما قبلا دیده بودیم برخوردی که بین شهرت دلمرادوف و همچنین فتح‌الله علیم-زاده به میان آمده بود به چی آورده رسانید و اینجا هم از ضد شهرت دلمرادوف ویران شدن قاعده بازی از سوی فتح‌الله علیم-زاده باعث بران شد تا داور رستم نورمتوف به خلاصه آمد که کارت دومی زرد رو نشان داده او را از میدان خارج کند. هم به اصطلاح بسیار اگریسیوی بودن همون جهش و برخورد با فوتبال بازی حریف رو به اعتبار گرفت رستم نورمتوف و هم یک نوع انتقام جویی فتح‌الله علیم-زاده رو هم به حساب گرفت داور. ممکن نیست که در رفت بازی البته فوتبال بازان با چنین بحث و مناظره ها و انتقام جویی و انتقام ستانی از همدیگر مشغول شوند. این بازی فوتبال است، در یک حالت البته میشود برخورد بین بازیگران، اما لازم نیست که تا به آخر همان رو با یک قهر و غضب و نافهمی خود به جنجال و خرخشه کلان تبدیل دهید. ما طبعا میبینیم از شهرت دلمرادوف در این حالت توپ رو میگیرند. قاعده بازی رو بعداً طبعا معلوم میشود معذرت میپرسیم معلوم میشود که توپ از میدان بیرون شده است. در صحنه تکراری این رو دیدیم کمی نافهمی بین بازیگران دسته حاصلات بود. رقابت همون رو با یک شدتی تمام ادامه دارد. شرفجان صالح وضعیت خطرناک است، ضربه او دروازه‌بان برگرداند. سیادی کوولشو باز توپ را دورتر میکند. از نه فوتبال بازان دسته حاصلات کوشش میکردن برای براه ماندن حمله اما کامیاب نشدند. میلوش میلوانویچ، علیشیر رحیموف توپ را نگاه میدارد، با قفا پس میدهد او. وقت باشد طبعا میبینید به نهایت کم باقی مانده است. هجوم نوبتی دسته حاصلات رو میبینیم. شدتناکی رقابت در اوج علای خود و قاعده بازی باز هم ویران میشود. بیرون از جریمه‌گاه بود اما کارت زرد هست. میلوش میلوانویچ خیلی خوب درک میکند خطای خود را
ва инҷо акнун боз як футболбози дигари бо таҷрибаи дастаи Равшан бо корти зард ҷазо дода шуд. дӯстони гиромӣ, баъзан вақт футболбозон бояд дуруст дарк кунанд ки боз дар пеш бозиҳои дигар аст. шояд вақте имкони наҷоти ин бозӣ нест, ҳатман дар мавриди беҳтар кардани натиҷаҳо дар бозии дигар ва иштироки худ дар ҳамон рақобатҳо биандешанд беҳтар аст. Чунки баъзе аз ин футболбозон ҳоло ки барои мисол кортҳои зарди дигарро мегиранд, мумкин бар замми он кортҳои зарде ки қаблан доштанд боз илова мешавад ва онҳо мумкин дар бозиҳои баъдии тимашон иштирок карда натавонанд. тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот аз майдон гирифта мешавад. Шуҳрат Элмуродов, дӯстони гиромӣ, тавре гуфтем имрӯз яке аз фаъолтарин бозигарон дар ҳайати дастаи ҳосилот буд ва ба ҷои ӯ Наҷмов бо рақами 9 ба майдон мебарояд. бозигари ҷавон, ҳоло мебинем ки дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ ӯ чӣ гуна рақобатро пушти сар мекунад. зарба аз вазъияти стандартӣ дида шуд, аммо ин ҳолат бартараф гардид. боз як ирсоли дигар, дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад ё на? Бале, мушкилам буд барои Ҳусниддини Маҳмадалӣ, аммо ӯ як илоҷ карда тӯбро гирифт ва зуд бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон кард. мубориза давом дорад. тӯб дар майдон боқӣ монд ва боз ҳам ба тӯб аввалин шуда Бортейни Гияши мерасаду бо як зарба тӯбро аз майдон берун карда истодааст. сонияҳои ба шумор боқӣ монданд. поёни ин бозӣ, гарчанде Равшан як нафар кам боқӣ монд, метавонад боз ҳам барои ин тим як имкониyateро ба миён орад, аммо мо ҳоло мебинем қоидаи бозӣ вайрон мешавад. зидди Алишер Раҳимов, масофа дуртар аст. шояд акнун вақтам ки тақрибан боқӣ намондааст, кӯшиш мекунанд бозигарони дастаи Равшан бо як зарбаи рост сӯи дарвозаи ҳариф тӯбро равон кунанд. мебинем ҳоло мебинем ки дар охири ин бозӣ Равшан худро аз бохт наҷот дода метавонад ё на. бозии сафарӣ дар дерби дар шаҳроварди Водии Кӯлоб барои онҳо чандон осон сипарӣ нашуд. ҳоло хоҳем дид ки ин вазъияти стандартӣ чӣ натиҷа медиҳад. Саёди Ковусшо партофти тӯб аз сӯи ӯ, аммо рост ба бозигарони ҳариф буд. боз ҳам як имконияти дигар шояд барои дастаи Равшан инҷо ба миён меояд. ирсоли навбатии тӯбро ҳам мебинем. бархурдҳо хело зиёданд. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. зидди Алишер Раҳимов, қоидаи бозӣ вайрон шуд ва корти зард ба Наҷмов, ки ҳамагӣ чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон омада буд. ва ҳоло ҳасан ба хоҳиш карда истодааст ки ором бошанд, чунки ҳамон бархурди қаблӣ ки дар дохили ҷаримагоҳ буд, онро санҷида мебароянд гурӯҳи видеодоварон. ва мо шумо ҳоло саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро мебинем. На, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзаҳо садои уштаки худро баланд мекунад ва ҳатто ба даъвоҳои Саёди Ковусшо Рустам Нурматов нишон медиҳад ки як дақиқаи дигар иловатан аз он 7 дақиқае ки буд бозӣ кардед. ин баҳсу мунозираҳоро қабул надорад сардовари дидори имрӯза ва бо ҳамин садои уштаки Рустам Нурматов аз анҷоми ин дидор мову шуморо дар ҷараён мегузорад. дар дерби дар шаҳроварди Водии Кӯлоб ду дастаи қавӣ, ду дастае ки рақибони оштинопазир байни ҳам ҳастанд, тимҳои ҳосилоти Фархор ва Равшани Кӯлоб бо ҳам бозиашонро барпо карданд ва мо шумо тавре дидем голи ягонае ки дар дақиқаи 22 зада шуд аз сӯи собиқ футболбози дастаи Равшан Салоҳиддин Эргашев боис бар он шуд то ин дидор бо голи ягонаи ҳосилот ва бо ғалабаи онҳо хотима меёбад. бисёр сипос мегӯем ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.